ассалому алайкум бародарони азиз. охири ин қисса бисёриҳоро ба гирия андохт. ба шумо низ гӯш кардани онро тавсия медиҳем. пеш аз нақл кардани қисса аз шумо хоҳиш дорем бе заҳмат тугмаи лайкро зер карда ба канали мо обуна шавед. нафаре аз зиндагиаш чунин қисса мекард. вақте он шаб аз кор ба хона баргаштам, ҳамсарам ғизо омода мекард. дасти ӯро гирифта гуфтам: бояд чизеро ба ту бигӯям. ӯ нишасту машғули таом хӯрдан шуд ва ҳамзамон ба ман гӯш медод. ғам ва нороҳатӣ дар чашмонаш хуб намоён буд. намедонистам ки суханро аз куҷо оғоз кунам, аммо бояд ба ӯ мегуфтам ки дар зеҳнам чӣ мегузарад. ман ӯро талоқ додан мехостам. ба оромӣ мавзӯъро матраҳ кардам. дар аввал ба назар намерасид ки аз ҳарфҳоям нороҳат шуда бошад, чунки оромона пурсид: барои чӣ? аз ҷавоб додан ба саволаш сарпечӣ кардам. ин боис шуд ки асабонӣ шавад. зарфи ғизояшро канор гузошт ва сарам фарёд кашид: ту мард нестӣ. он шаб дигар асло бо ҳам ҳарф назадем. ӯ гирья мекард. мехост бидонад ки барои чӣ аз ӯ ҷудо шудан мехоҳам, аммо воқеан наметавонистам ки ҷавоби қонеъкунандаи ба ӯ диҳам. ман дигар дӯсташ намедоштам ва танҳо мехостам ки аз ӯ ҷудо шавам. бо як эҳсоси гуноҳ ва азоби виҷдон санади талоқро омода кардам ва дар он навишта будам ки метавонад хона ва 30% пули нақдамро аз худ кунад. занам нигоҳе ба санад андохт ва онро пора пора кард. зане ки 10 соли умрашро бо ман сипарӣ карда буд, бароям бегона менамуд. аз ин ки 10 соли умр ва ҷавониашро барои ман барҳадар дода буд, мутаассиф ва ғамгин будам, аммо воқеан наметавонистам ки бо ӯ зиндагиро идома диҳам, чунки ман ошиқи дигар кас шуда будам. охир бо садои баланд гирьяро оғоз кард ва ин чизе буд ки мунтазираш будам. барои ман гирьяи ӯ навъе раҳоӣ шуд. фикри талоқ, ки ҳафтаҳо боз дар зеҳнам буд, ҳоло ҷадидтар шуда буд. рӯзи баъд аз кор хеле дер ба хона баргаштам ва дидам ки пушти миз нишаста чизе менависад. хӯроки шом нахӯрда будам, аммо рост рафта хобидам ва зуд хобам бурд. чунки баъди сипарӣ кардани як рӯзи лаззатбахш бо маъшуқаам хаста будам. субҳи рӯзи баъд ӯ шароити талоқи худро ба ман тақдим кард. ҳеҷ молу сарвате аз ман намехост. ӯ фақат қабл аз талоқ 1 моҳ фурсат хоста буд. ӯ дархост карда буд ки дар ин 1 моҳ мо зиндагии оддӣ дошта бошем. далели ӯ сода буд. вақти имтиҳоноти писарамон буд ва ӯ намехост ки писарамон дар ин ҳолат ба хотири мо парешон бошад. ин пешниҳоди ӯ барои ман қобили қабул буд, аммо як чизи аҷиби дигар ҳам дард шуда буд. ӯ аз ман хоҳиш карда буд ки рӯзи арӯсиамонро ба ёд биоварам, ки чӣ гуна ӯро бағал карда ба хона дароварда будам. аз ман хоста буд ки дар тӯли ин 1 моҳ ҳар рӯз ӯро бардошта аз утоқамон ба самти дари вурудӣ бубарам. фикр кардам ки девона шудааст, аммо барои он ки рӯзҳои охири бо ҳам буданамон қобили таҳаммул бошад, дархости аҷибашро пазируфтам. дар ин маврид ба маъшуқаам ҳарф задам. ӯ баланд хандид ва гуфт ки хеле пешниҳоди аҷиб кардааст, аммо ҳар тавре ки бошад, ин талоқ бояд рух диҳад. аз замоне ки мавзӯи талоқро ошкор карда будам, ману ҳамсарам ҳеҷ тамоси ҷинсӣ бо ҳам надоштем. вақте рӯзи аввал ӯро бағал кардам то аз утоқ берун биёрам, ҳардуи мо эҳсоси хомӣ ва тозакорӣ доштем. писарам ба пуштам зад ва гуфт: дадаамро бинед, очама бағал бардоштааст. ҳудуди 10 метр ӯро дар бағал доштам. каме нороҳат будам. ӯро то берун аз хона бурдам. ӯ рафт ки мунтазири автобус шавад ва худ савори мошин шуда сӯи коргоҳ ҳаракат кардам. дар рӯзи дуюм ҳардуи мо бархӯрди роҳаттаре доштем. ба қафаси синаи ман такя карда буд. метавонистам бӯи атреро, ки ба пироҳанаш зада буд, ҳис кунам. фаҳмидам ки хеле вақт аст ба ҳамсарам нигоҳ накардаам. фаҳмидам ки аллакай ӯ дигар ҷавон нест. ожангҳои дар рӯяш пайдо шуда буданд ва каме зулфонаш низ сафед шуда буданд. бо худ фикр кардам
ки ман барои ин зан чӣ кардам? дар рӯзи чаҳорум вақте ӯро бардоштам, эҳсос кардам, ки ҳисси самимият миёнамон баргаштааст. Ин он зане буд, ки 10 соли зиндагии худро сарфи ман карда буд. дар рӯзи панҷум ва шашум пай бурдам, ки ҳисси самимият миёни мо дар ҳоли афзоиш аст. чизе дар ин бора ба маъшуқаам нагуфтам. ҳарчи рӯзҳо мегузаштанд, бағал кардани ӯ бароям роҳаттар мешуд. ин тамрини ҳаррӯза қавитарам карда буд. як рӯз интихоб мекард, ки чӣ либосеро ба тан кунад. чанд пироҳанеро имтиҳон кард, аммо ҳеҷ якеро муносиб надонист. либосҳо барои ӯ васеъ шуда буданд. ин буд, ки фаҳмидам ҳамсарам лоғар шудаасту ба ҳамин хотир бардоштанаш бароям осон гаштааст. охир ба хотири ин ҳама ғаму ғуссаҳо ӯ ба ин ҳол афтодааст. нохудогоҳ наздаш рафтам ва сарашро ламс кардам. ҳамон лаҳза писарам аз дар ворид шуд ва гуфт: дада, вақташ расидааст, ки очама бардорӣ ва берун бубарӣ. барои ӯ ин ки падараш модарашро бардошта берун барад, бахше аз зиндагиаш шуда буд. ҳамсарам писарамро наздаш хонд ва ӯро ба оғӯш гирифт. баъдан ӯро бардошта ба самти берун рафтам. дастунашро хеле табиӣ ва нарм даври гарданам ҳалқа карда буд. ман ҳам ӯро сахт дар оғӯш гирифта будам, мисли рӯзи арӯсиамон. аммо вазни сабуки ӯ боиси нороҳатиам шуда буд. дар рӯзи охир, вақте ӯро бардошта будам, аллакай назарам дар мавриди талоқ иваз шуда буд. сахт бағалаш кардам ва гуфтам: воқеан намедонистам, ки дар зиндагиамон фақат самимият кам буд. зуд савори мошин шудам ва сӯи коргоҳ ҳаракат кардам. вақте расидам, ҳатто дари мошинро низ қулф накардам. метарсидам, ки ҳар таъхире назарамро иваз мекунад. маъшуқаам, ки котибаам низ буд, дарро ба рӯям боз кард. ба ӯ гуфтам: мутаассифам, дигар намехоҳам, ки ҳамсарамро талоқ диҳам. ӯ бо тааҷҷуб нигоҳе ба ман андохт ва дасташро дар пешониам гузошту гуфт: магар таб дорӣ? дасташро аз рӯям гирифтам ва гуфтам: ман дар ҳақиқат намехоҳам аз занам ҷудо шавам. зиндагии заношӯии мо эҳтимол аз ин сабаб сард шуда буд, ки ман ва занам ба ҷузъиёти он таваҷҷӯҳе надоштем. ҳоло мефаҳмам, ки то охири ҳаётамон ҳар рӯз ӯро дар оғӯш гирифта аз утоқи хобамон берун меорам. маъшуқаам эҳсос кард, ки нав аз хоб бедор шудааст. як шапотии сахт бароям зад ва нишасту гирьяро оғоз кард. бегоҳ аз коргоҳ берун омада зуд савори мошин шудам. сари роҳ назди гулфурӯшӣ истодам ва як даста гул барои ҳамсарам супориш додам. фурӯшанда пурсид, ки рӯи он чӣ нависам. лабханд задам ва навиштам: то вақте ки марг моро аз ҳам ҷудо мекунад, ҳар рӯз туро бағал карда берун меорам. вақте ки ба хона расидам, зуд аз зинапояҳо баланд шуда вориди хона шудам ва дидам, ки ҳамсарам рӯи тахт ҷон додааст. баъдан фаҳмидам, ки ӯ моҳҳо буд, ки аз бемории саратон ранҷ мебурд ва ман он қадар машғули маъшуқаам будам, ки инро нафаҳмидам. ӯ медонист, ки хеле зуд мемирад ва танҳо мехост, ки маро аз вокуниши манфии писарамон дар мавлиди талоқ ҳифз кунад. ҳоло ҳадди аққал назди писарам ман шавҳари меҳрубон будам. ҷузъиёти зиндагӣ муҳимтарин чиз дар равобити мо мебошад. хона, мошин, сармоя муҳим нестанд. инҳо фақат муҳите барои хушбахтӣ фароҳам меоранд, на ин ки хушбахтӣ меоранд. саъй кунед дӯсти ҳамсаратон бошед ва ҳар коре аз дастатон меояд барои тақвияти самимият миёни худ анҷом диҳед. бо канали Хун бимонед.